ассалому алайкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, сог саломат ҳастен. бародари азиз, чӣ хеле ки бародароро дидестен дар ҳама ҷа дар масъалаи граница гап мезанем ҳозир. Чӣ хеле ки бародаро ҳузур доранд, иддата водителан, ҳар даш водителан бародари азиз. ҳозир яке аз водитело гап мезанад ки масъалаи границада чӣ гапай мақсад, чӣ гап ҳаст анеса, кадом намуди одам рафта метавона, кадом намуди одам рафта наметавона. бародари азиз хуб гӯш кунед, ҳамин аз сила 2 минут ё ки 3 минута но далнеши барои шуморо дар кора ки кадом намуди штраф. Ака, салому алейкум. Салому алейкум. Хеле шеф, сози хубе? Саломати хубе? Ака сози хубе? Саломати хубе? Ты ҳичи намехӯри? О, акам диета да. Диета да? Ты диета намекунӣ? Ака Рамазонҷон, ана бародароро бигӯ ки мақсад чӣ гап аст, кадом намудаш, чӣ хел мақсад ҳамин мефаҳмонди як да. Инами нави на граница я соат шуд омадан мона. Я соат. Ина як грубо ина яким соат. Грубо намегӯям ҷаша. Не, яким соат шуд омадан мона. Ана ами одамое ки ай залатои корона қарздори, ай метро, ай пешиход, ай чизи қарздор боши мебарем меорем ба ғайр ай бачаҳое ки Делимобайл ҳай мекунанд ку. Ами Делимобайл ширкати российский то штраф омадан намемонанд. Абрад намаскароид мекунанд. Мақсад мерава миграсион ногирифта меояд. Кадом ки Делимобайл қарздори бачаҳоро бисупура. Дига ай залатои корона, ай регистрация, ай пешиход, ай метро истош проблема нест. мебарем ҷавоб суолш хати меорем. Одамои бедакмета мебарем меорем камтар роҳи ҳалш ҳастанд дига кела. Асад нигаҳ када Ака Рамазонҷон нигаҳ ка. Ҳамин марда камераи дари хонаш мегирӣ. Одамое ҳастанд ки ба метро катилинка меояд. Одамое ҳастанд дари хонашон мекунанд. Хоб, ну раз ба метро катилинка меояд. Баъд пага намефурам занг мизанам мегӯянд ки ана овард мура дар ними рафардо дар як чойхона фармондо дар фалон ҷо. Аюс омадан канса машин метро катилинка. Барои аюс меомагӣ канса. Бале бале. Катилинка. Кадоми беҳуҷҷат ҳай ай дари хонаш мегирем. Кадоми дахмедор ба метро катилинка меояд. бародари азиз шинавиден мақсад хитам ҳамин хеле ҳа? Бале. Ой шеф ҳам ҳамин хеле камкам серьёзне да бародари. Ана нигаҳ кинен да бародари азиз. Мақсад ина мошинчо чӣ хеле мошиноро дидестен, мошино фули фула. Хакам бародаро, хакам Mazda, мақсади хеле мошина ҳастед модели бача комфорт. Дига чи друнша ишонтен, чи друнша ишонтен. Друнш ранги, друни галғамчай, мешини ҷура ҳами диф карда мера мегарди миёй. Ҳова. Ана бо ягон чизои дигааш нестай да? Ака камтар задешка мешава фикрам. Задешка айсои пеш, чӣ мегӯям фарз кунем 7-8 соат 10 соат медромадем. ҳозир амра 1-3-4 соли шуд. Амин тоҷикои химона камакак проверка мекунанд. Я телефон мебинем. Лекин сар метаву. Проблема рӯзаи шанбе якшанбе як гусидай. Чай шеро нархидо кунад ки ягон проблема нашава бародарҷоно ҳаҷара ҳуҷурш кунен ина бошино ҳама фули фул. Хай ҳар рӯз аста ҳар рӯз ҳам саҳар ҳам бега. Ҳам саҳар ҳам бега. бо мақсад бародари азиз иҷаи хел ҳозир мо фақат датша дайро кардагем бо мошина ҳаста. Онош дара ҳанда бародари азиз я дата сетергаш раҳ даҳай мақсад метонем ки бе ягон чиз дая ки иноша натонистем дигаша рафтем бо нагӯем ки оҳ мо барои чӣ дар дигариш рафтем. Агар ки бигӯем Ака Рамазоне хай бародарам мега намедонам ҳама вес Москва мухлисаем дастай. мақсад бишинем бародари азиз бароҳат бизанем. ягон гап гуфтанӣ дорӣ? Не, яка чиз дар кор кард гуфтӣ. ҳамин як чизи дигаи да бародари азиз. ҳамин вақте ки мардак водителай меренда ҳамин раҳ да ягон ҷо ягон гаи маън мекунад, ягон чиз мекунад, фақат ҳамин ахлакӣ накунед. як гап бигӯм, пешпортикӣ мегӯянд ин бародаро ки занг мезананд дар обари компания Акалҷон да мегӯянд ки ака дара чанд сум мегӯем расчёти дара ҳеҷ мумкине ки моро як ҷо маън кунанд, мумкине ки накунанд, мумкин 10 ҷо кунанд. Просто ҳамин сумта дар кисад гир расчёт кади накаги дар кисад месум то ҳеҷ кисад намегирам класта яка ин раҳай не ки иншоалло сабак шудагия иншоалло сагро ҳаромхар намекунанд на неужели ба 500 ишкам барам бародари азиз метонен бирен худо хоҳад хай бо далешиш бародаро қати бо ягон фикри хуб мекунем, ягон хулосаи хуб да мебурем. ина як рӯз хиста мегирем рада мерем меоем мебинӣ як рӯз насиб иншоалло ҳамаша бо мегӯй иншоалло. худо нигаҳбонтон боша бародаро лайк пайкш бизанен ҳаҷара ҳуҷурш кунед. худо нигаҳбонтон боша.